салом алейкум бародарон. имрӯзаи видеои мо дар бораи скачат намудани Моби Гап. чӣ тавре дидестен дар ҳаминҷа даунлуд, яъне масалан скачат. ин программаро чӣ хел скачат мекунанд? Барое ки бисёр вақт ба билон мобайл медурем, уҷа бисёр ба загрузка мерава. Барои ҳамин беҳтаринае барои шумо ки теста скачат кунед ҳамин программаро. ҳамин скачат масалан даунлуда зер мекунем. чӣ тавре дидестен уже фаъолияти худаш шурӯъ кардагӣ. скачат шидестай. камтар интизор мешем то ҳамин скачат ҳамин пурра шидан. скачат шид программа. настройки мерем. нами як дюйм шадидестен ҳамҷа ҳамира гирон кардан дар кор. окера зер мекунем. дале установид. дар ин навъ қадар вақтро мегирад, барое ки тезтар мешавад. ҳамин программа уже шид. открит мекунем. аллакай программа установка шид. мо тоҷикистона мековем. метавонед номерое ки масалан хай бо бисёр видео ҳастанд, бисёре медонанд чӣ хел ҳамин программаро масалан Моби Гапа фаъол намуданша. масалан ҳамин номерои тоҷикӣ меояд, сообщение меояд. дар сообщение ки омад, ҳамун коде ки сообщение омадагиро ҳамира ҳаваи кода менависем ва метавонед гап занед. ба ҳамин силкаи ҳамин ки скачат карданеги дар таи комментария, масалан дар ҳамун комментария мемонамша, метавонед скачат кунед ҳамин программаро ба осонӣ. боқӣ дар амони худо бошед. ягон саволи дига бошед нависен, ҳаминҷа даем.